خوب دوستان عزیز در این автосервис шиномонтажи хубам ҳаст. агар ки баъди ҳамун ремонтот мо меои балонакота месанҷанд мебинам до'stон aziz ва шуморо чикор мекунед. ман мусалмонам, шуморо мусалмоне, бародарам мусалмонай, аммо илтимос шартномаро бибинед, суҳбат кинед. агар рӯз нагӯ бобоҷон дурӯғу, бародар дурӯғ. иҷо дар ҳар ҷое неста ин аппарат барои қимата. иҷо ҷои тармазнои диск мегӯянд ки яъне дискоту вайрон мешаванд мошино мақсад барои хирошидан ягон удар хӯрдани сахт. дар иҷа дискҳои мошинои шуморо барқарор мекунанд, рост карда чикида метиҳанд. ин аппарат беҳад аппарате аст ки барои бисёри ҳамин шофёрҳо бисёри бародарон намедонанд ки автосервис боварӣ яъне ки мутахассисои хуб нисбати таъмири мошино ҳаст. ба ҳамон хотир морам ҳаракат кардем ба дили пир бародаро биёем шиносем. ака бобоҷон рӯта сиёҳ кардӣ. рӯам сиёҳ кардем, бас накардам ғайбата. ин нурам е, ин нурам е. нур раҳ намеда сиёҳ яби. ҳами каме ком намеда. бобоҷон ҳаққи масҷидахӯр, колятаҷикахӯр, маъюбахӯр, хулоса мемур як кори ҳалолкунӣ, як кори тозакунӣ омадем замин рум ва сиёҳ кардем барои шумо дӯстон. ассалому алайкум дӯстони азиз. барои шумо, барои худи яъне ки мусофиро, барои муҳоҷироҳои карем я автосервиси бомбический и дар ҷо қарор дорад. Московский область, Люберцы. Люберцеро ҳамат медуне, известняй. беҳад ҷои соз ки ман ҳозир шуморо кадр ба кадр, точка ба точка нишон медиҳем ки мошин та айс мегирӣ, трахопрахкара ранги ҳам тағора мекашӣ, айси луфтак мебарӣ. барое ки дар иҷа ҳамин шиномонтаж яъне ки ай балонош саркарагӣ ҳам тамиён то гулӯши териш мераванд. хуб, мерем тамошо мекунем. бокси якум, бокси мошинои қимат, европейски мошино, BMW, Mercedes, дар иҷа хадавой мекунӣ, мотор мекунӣ, коробка, тамоми намуди ҳамин мошиноро дар ин бокс ба шуморо соз карда метиҳанд. мегзарем бокси дуюм. дар ин боксҳои дигариш бошад замена масла, замена колодки бародаро, бардоштани тах хадавой, дидани мошинҳо, тамоми намуди мошино дӯстон азиз дар ин чай, дар ин ҳар ду ин боксҳо дида мешавад ва барои шумо ба тамоми санъат мошини яъне гуноҳи мошинҳо ёфта метиҳанд дӯстон. хуб дӯстон азиз, ин бокс бошад боксе ҳаст ки дар иҷа баъди ремонт кардани мошин ки тамоми ҷоша соз кардан баъд ход развал мекунад, яъне балонотро ҷобаҷогузорӣ, тарзи дуруст рафтани мошина дар ин бокс барои шумо соз карда метиҳанд. хуб дӯстон азиз, ба диққат гӯш кунед, ай ҳама важне. иҷа ҷои мошинҳои калона, яъне ки бокси калона ки мошинҳои грузовое дар иҷа мебардоранд, мақсад ай таҳ мебинад чӣ мушкилиё дорад, яъне газел, мошинои боркашӣ, мошинои бортавоя дар ин бокси дигарӣ ба шуморо соз карда, яъне ки ҳамин бародаро сварка тамоми намуди устоҳоро доранд ва тамоми намуди чӣ мошинҳоро дар иҷа кӯмак карда, ёрдам карда ба шумо мерасонанд. ҳозир як чизи муҳимтарина ба шуморо мерасонам. шахсое ки газел надорӣ, мошин надорӣ, такси мезанӣ, намедонӣ ки яъне суме надорӣ бихарӣ, аз гиҷо бигиред дӯстон, аз гиҷо бигиред ҳамин чизоро ба нархи арзон арендаи ҳаррӯза мошинои люкс мефора, такси мефора, барои дастафка мефора ба шуморо таъмин карда метиҳанд. мошиношо ҳозир ман нишон метиҳам, дидем рума барои шумо сиёҳ кардагим. аллоҳ баракат бити ҳамин бародаре ки автосервис дора, ман нишон додам шуморо. дӯстон азиз нигаҳ кунед, ҳамчунин хизматрасонӣ барои шумо имконияти мошинхарӣ надорӣ, ягон ҷой дига аренда қимат метиҳанд, ҳамин бародар мошинои комфорт плюс барои такси, барои дастафка, барои грузовой ҳамин бародар меояд қачи договори хуб мекунӣ, ҳаррӯзаш 2000, 3000, 1500 ва вобаста ба ҳамун договори худтона. чӣ мошине шуморо махкулай вибр мекунӣ бародаро, барои такси боз такрорам шавад, барои личности, барои мақсад зиндагӣ, барои бачаҳое ки кор мекунанд дар садоводу Люблино ёки ужни варота мегирӣ ҳамин мошини бародаро истифода мебарӣ. хулоса ҳамаи ҳамин хизматрасонӣ дар ҳамин рақамҳои рӯи экран як рақам мемонам. биёед бибинед, договор кунед. илтимос, ман мусалмонам, шуморо мусалмоне, бародарам мусалмонай, аммо илтимос шартномаро бибинед, суҳбат кинед. агар рӯз нагӯ бобоҷон дурӯғу, бародар дурӯғу, яъне ки вобаста ба шартномаи хитон пул меспоре, вобаста ба ҳамун суҳбати кардагии хитон ҷавоб метиҳад. ин аппарати дестуда иҷо дар ҳар ҷое неста ин аппарат барои қимата. иҷа ҷои тармазнои диск мегӯянд ки яъне дискоту вайрон мешаванд мошино мақсад барои хирошидан ягон удар хӯрдани сахт. дар иҷа дискҳои мошинои шуморо барқарор мекунанд, рост карда чикида метиҳанд. ин аппарат беҳад аппарате аст ки барои бисёри ҳамин шофёрҳо муҳим ва зарур аст. хуб дӯстон азиз, ин автосервис хубиш дар ҳамин ки агар ягон запчасти барои мошин ремонта, ягон мақсад оҳане дар кор мешавад, намера ягон ҷой дига бести ё вақт биёгирӣ. ба ҳам хотир ин магазин яъне аз ҳамин автосервис худшон даро мегиранд, таъмин мекунанд. агар
в случае ягон запчаст тамоман набоша хучун падзакас да байни я рӯз ду рӯз миёран мошинатонро соз карда метавонанд. ба ҳамин хотир беҳтарин автосервис ман ҳарча таъриф намекунам. беҳтарин ҷо Люберсия ки иҷа ҳаматон медонед бари Макада бари Садовод ба дили пур автосервиси хуб чикор кунед дӯстон азиз занг бизанед биёед хизматрасонӣ аз ҳамин масъалаҳо дарни мотору коробка тамоми намуди маркаи мошинаро ба шуморо таъмин карда метавонад. خب دوستان عزیز در این автосервис шиномонтажи хубам ҳаст. агар ки баъди ҳамун ремонтот мо миёй балонакота месанҷанд мебинанд дӯстон азиз ва шуморо чикор мекунанд. агар балонот набошад балони нав мефурӯшанд. агар бихарид дар назар дорам бибинед чӣ қадар балонҳо дамкрат ҷои яъне хуб аст парковкаи хуб аст. як касра нагаи чикор менӣ мошина ба дили пур миёй мети дарвоза доранд кулуча дасти мақсад чӣ месупорӣ ҳамин одамои устуҳо мошинита як рӯз меган 2 соат меган як ҳафта баъд меган яъне ки вобаста ба ҳам дарди мошина қачимо кор мекунад. шиномонтаж ҳам дар ҷо вуҷуд дорад. хуб дӯстон аллоҳ нигаҳбонтон боша. ҳар чӣ кардем ба хотири миллати мусалмон миллати тоҷик ва бародарони ғариб кардем. рақамҳо дар рӯи экран ватсапҳо дар рӯи экран яъне ки ба дили пур занг бизанед адресошам дар углаки ҳамин навор мемонам. дӯстон видеоро паҳн кунед. бисёри бародарон намедонанд ки автосервис боварӣ яъне ки мутахассисои хуб нисбати таъмири мошино ҳаст. ба ҳамин хотир морам ҳаракат кардем ба дили пур бародаронро биёем шиносем ҳачо ҳамкорӣ сар кунем. аллоҳ нигаҳбонтон раҳмат барои дастгиритон ки чӣ қадар кӯмак мекунед ки морам зиндагиро мебарем шуморо мебарем ва бародарое ки масалан ҳамчунин чӣ мегӯянд бизнесҳои хуб доранд. ба ҳамин хотир ҳама вақт пешравӣ дар миллати мусалмон. худо нигаҳдор.